Салом, салом. Ва алейкум салом. Раҳмат, раҳмат. Чақадр шуд прямой эфир сар надебда, мана як марҳамат беинтон кунӣ бодом чӣ хел шудагӣ. Кани ҳама каса як лайк аз якра поделиться кунем, то ки дигароям аз навори мо бохабар гарданд. Связаш чихе качество назме? Качествош чихе? Як прямой эфир чӯи кабута дам кара як ҳам мотон ба ҳузур тамошо кунитон худи куни бодо манда гаштиги бӯем. Агар ки качествош камтар паст бошад, амҷан се нуқтача ҳаст, качествоша баланд кунитон бо нақсар нишон метиҳад. Имрӯз ана чита одам буд. Худо хоҳад мебитон ҳамотон насиб. Саломат бошед. Бале ҳаст, ҳама чи ҳаст. ҳам мондаҳо. Нархош ки шуд ҳозирда, ҳозир холӣ шем нархоша ман як чиз захшта мегӯем, сӯйбашон холӣ шавам. Ҳозир мана як минут ба мана амаи сарак сар кунем нархоша мана бо диққат. Ин нархош чӣ? Ин нархаш мана бо хоҳиши шумон ин нархаш 5 сомон мана. Ино наши, ино нашам як хелме? Иношам 5 сомон. Инаш 5 сомон. Варақинашам мана 5 сомон. Варақинашам ҳаст ин не мерос. Ин ҳама чиз не мерос дӯстон. Хлеб чанд пул? 3 сом. Ино онча не? Ҳоҷи? Ин чанд? Инонам нархаш 3 сомон. Мерос ба даромага сиви аз нест меша. Худо хоҳад биед обязательно барои подписчикҳо обязательно гирифта метиҳам. Мерос ҳаминҷанда қайд мекунем битагар. Кафешанда штаграм ҳамин нончаҳои от души, чӯи кавучакати ё кофичакати хӯрда бемалол Шумо нағз ме, дуруст мепа? Гашид ме? من فیکس فاطمه من Acho чой кавуд не не бошад айба. Чой кавуд не кофе чава не бошад. Кофе боб кара. Гам нест просто кун. Просто ни мо вай ҳозираш ба камтар одамои мо чумои гирифтшудӣ барои ҳамин иқа сабт карда намешавад. Диса оспирам бошам. Майлаш, майлаш. Ҳама шаҳр аяпа. Гап нест, майлаш. Майлаш, апа. Худо бозорит натия. Майлаш хо. Ёдатон бомда бурафтаст хебе савдогар бошидага. Бисту ҳашт нафар шудем, 11 лайкҳо мо ҳа, ягон кас дастгирӣ намекунад. Шумо дастгирӣ кунед то ки пешравӣ аз мо шавад. Агар шумо ки дастгирӣ накунед, то пешравӣ аз мо намешавад, дӯстон. Хеле как ҳама каса дастгирӣ кунед, то аз мо наворои нав ба нав баромада мегардад, пешкаши шумоё мегардад. Агар ки шумо дастгирӣ раҳмат барои гирикардагиҳо як ҷаҳон ташаккури зиёд. Дастгир мекунад, ба онҳо як ҷаҳон ташаккури зиёд. Алейкум салом, дӯстони азиз. Касе ки аз шаҳрҳои Русия мебиён, мана рӯ барои мағозаи Мерос офиси мо ҳаст, Санҷар Медиа. Аз ҳамин ҷо метавонед телефонҳо, чехолҳо ва дигари дигар чизҳо аз номи студия мо гап зада скидкашките гиред, дӯстон. Салом, салом, аммотома. Обу ҳаво шукронаи Худованд имрӯз нағз, ганда не, нағз имрӯз. Экран хира не, просто интернет сус барои ҳамин сабаб. Агар Wi-Fi кити бошем нағзу, просто дурба рафта намешавад. Гам нест, гам нест. Обязательно ман подписчики Санҷар Медиа гӯед аксияш ҳаст. Барои подписчикҳо обязательно скидка ҳаст. Салом, салом. Не ҳаво ка хунук не. Эфир барои он ки нағз не, интернет сус, барои ҳамин сабаб интернет камтар безеб. Брат, курс чанд? Курс ҳозир мефаҳмем чанд будагиша. Ва Наимаке, курс чанд? Курс 146. Санджар Медиа, по возможности покажи памятник на казаком, благодарю. Гап нест, обязательно майлаш. Ҳатман, худо хоҳад, вақт шавад, обязательно ҳатман нишон медиҳем. Саломат бошед, шумоам саломат бошед. Салом алейкум аз Самара, ва алейкум салом. Саломат бошед. Шумо парфюмерия далеракои видео намекунед. Камтар корумон бисёр читу шуда, ҳамин камтар вақт ёфтем, барои ҳамин прямой эфир сар додем. Не, хай иҷозат ҳасту. Просто вақтомон камтар безеб, барои ҳамин сабаб. Перекур одо. Перекур адо бошад барори кор шумо. Салом алейкум, як зарбетам съёмка кара партоид ғарибова. Дина партофтам зарбета, марҳамат дӯстам даромда бенет майлаш. Так, салом аз Санкт-Петербург, Екатеринбург. Саломи шумо қабул, саломат бошед ҳаматон барои дастгириҳо як ҷаҳон ташаккур. Ҳаматон саломат бошед, саломи шумо қабул. Мана ин зданиҳоям буд шудагӣ. Вале як связьба мебурем, худо хоҳад ҳатман агар ки иҷозат шавад нархҳои хонаҳоро, ҳамин баландошёнаро съёмка карда обязательно мепартоем. Кадомиш чанд пул шуда истодааст. Саломат бошед, саломат бошед. Ҳаматон 70 нафар, ҳам 25 та лайк. Наход ки ҳамин видеои мо, прямой эфирҳои мо лайк ба наарзад. 70 нафар шуда 25 та лайк бошад, халос. Ана ман дига коромба партофта шумо прямой эфир сардо судиям. Як андавигариҳо бохабар шавитон. Шумо бошедон як дастгирӣ намкунитон. Нархҳои газу бензин, дизел обязательно ҳатман мешавад пешкаши шумоён. Метавонед аз нарху наво тиҷе тамошо карда бошед. Баракаи оид, саломат бошед. Лайк хафи ҷура, раҳмат, раҳмат. Кане нонфурӯш ки ҷон набудааст туғринда? Туғринда нонфурӯш чото надидам ки. Бенам обязательно. Салом салом. Вале мен хонаоя худо хоҳад обязательно навор ба гирифта мепартоем. Иҷозат гирим, агар ки ҳанг будага обязательно пешкаши шумоён мегардонем. Раҳмат барои лайкҳо. Салом ва саломат бошед ҳаматон барои дастгириҳо. Ҳаматон ба як ҷаҳон ташаккур. Вале мефаҳмем, ҳамаша мефаҳмем. Вале ҳанг кунем, бодом анча пешравӣ зиёд. Брач шумо бо саломатиҳо кору борон нағз мекунем, бодом зинавигарӣ кунем. Бодом навигарӣ мана уже ином буд шудагӣ, худо хоҳад ҳаракат мекунем ки нархҳоша пешкаши шумоён гардонем, дӯстони азиз. Шасту нӯ нафар 38 та лайк, 75 нафар 38 дона лайк, чересчур кам. Гап нест, ҳатман нархи билета мефаҳмем. Брат, илтимос вақт шавад хонаҳои пеши мерос нархша партои духонага. Гап нест, обязательно мепартоем. Раҳмат барои ҳаматон дастгириҳо. Сомон 146. Чанд қа лайк монда барои съёмка? Афсӯс ки як дона монда мешавад халос. Молодец, гап нест шумо да раҳмат. Конибодом свет бемало ограничение нестми? Не, ҳозираш ба ограничение нест. Гап нест майлаш. Раҳмат, раҳмат. 77 нафар, 44 лайк. Хай. Ин дастгирӣ нағз наҳисост ки одамо бисёр даромадагӣ тамошо шудасу лайк бисёр наҳисост. Лайк аз барои чӣ мегӯям? Барои он ки чақадар ки лайк бисёр шавад, ҳамоқа одамои нав, яъне ки мебинад подписчики ман набудагиҳои ҳам даромада тамошо карда метавонад. Айни ҳол 87 нафар шудем. Дӯстони азиз, кани як дастгирӣ 99 нафар. 92 нафар. Кани як дастгирӣ аз шумон, прямой эфир аз мо. Гам нест, рафта обязательно берун кунем. Шаҳри Конибодом ҳеҷ ҳам обод нашудааст. Не, ободӣ бисёр. Вале хонаҳои баланд этажоя ҳатман иҷозат гирифта, наворба гирифта мепартоем нархҳои хонаҳо чанд пул истос дар шаҳри Конибодом. Санкт-Петербург салом Конибодом ба саломи шумо қабул. Карусел кор кардисосми? Карусел даванда. Так, стройка сосми, брат бемор бошад, нархи билета фаҳмида метидми Хуҷанд Питера. Майлаш, гап нест, мефаҳмим. Ҳатман ҳамин нархҳои билета фаҳмида касе ки таги ҳамин видео ва комментария мекунанд, обязательно фаҳмида боз як навор карда нархи билета пешкаши шумоён мегардонем. Баъди прямой эфир ҳатман комментария кунедтон, ҳатман фикри худро нависитон ки мисол ки аз Конибодом, аз куҷо, мисол аз Душанбе ё аз Хуҷанд ба шаҳри Русия ё ки Санкт-Петербург ва дигар ҷоҳо лозим аст. Санҷар медиа фақат ба пеш. Раҳмат, раҳмат. Туя монтаж кун иқе унҷанда нагашта. Гап нест, майлаш. Гап нест, обязательно монтаж мекунем. Конибодом ё ҳайми дастгирӣ кунем. Дастгириҳо хеле суст, анча пичи суст. Салом Раҷон, агар лайк монам шояд бисёр бовар кунед 1000та мемондам. Афсӯс ки 1000та монда, як дона монда мешавад. Хеле одамҳо хеле кам неки лайка бисёр зер мекардиго хеле кам, просто як дона монда мешавад. Карусел баҳор сезон кор мекунад. 15 сол пеш то ҳоло ҳамон аст. Баҳор ба он кор мекунад, халос ҳозир аст. Раҳмат, раҳмат. Салом аз Санкт-Петербург монда набошед, ҳамеша обод бошед. Раҳмати калон, якҷаҳон ташаккури зиёд. Дарни бозор баям медароидме. Дарни бозор боз лекин камтар вақтамтан ҳозир прямой эфир адо мешавад. Ман як дона монда. Раҳмат. Мо ҳам аз Конибодом кӯчаи Лаутӣ. Саломат бошед ҳаматон барои дастгириҳо якҷаҳон ташаккури зиёд. Инҷа ҳаво нағз, шукронаи Худованд. Ҳаво анча пичи нағз. Зе! Мо аз Леони саломат бошед, саломат бошед ҳаматон. Камтар як сообщениётонро мехонам, баъд прямой эфир тамом мешавад. Так. Брат, ҳамон ёнатонанги далербӯи телефон фурӯш ба салом гӯй гуфта монид, а Питер гап нест майлаш. Ака, чӣ хел мо ҳам эфир кушоем? Эфира кушодан, хато накунам, 1000 дона подписчик дар кор барои прямой эфир кушодан. Так, марҳамат, дӯстони азиз, ки назия саволаш бошад, навистон, баъд прямой эфири мо тамом мешавад. 99 нафар, 62 лайк. Раҳмат барои дастгирии ҳамото. Тинҷиме? Рафтиме? Гирифтиме? Ишимема? Шу, давай. Ассалому алайкум. Шумо розӣ? Нафаҳмидам, лекин гапарасо ин зава? Ҳа? Гирифта монданге? Ман ҳозир бозор ба майлаш шумо барори кор раҳмат. Ҳа? Неоли вай мекунем, гам мезанем. Ман ҳозир айни ҳол бозор ба омадагӣ будам, як прямой эфир сад додам, пешкаши шумоён гардонидам. Касе ки агар нархи билета донистан мехоҳад, обязательно баъди прямой эфир комментария кунед, мефаҳмем, ҳатман наворкара мепартоем ки аз фалон то фалон ҷоя фалон пул. Москва аз номи коргарои ситун салом. Саломат боштон, якҷон, ташаккур. Ҳамотонба барори кор. Раҳмат барои наворҳо. Саломат боштон, саломат боштон, якҷаҳон, ташаккури зиёд. Салом бародар, лайка гирид. Раҳмат, раҳмат, якҷаҳон, ташаккури зиёд. Барои ҳамин шумон чӯта дилам нашисос, як шаҳра нишонтиам ҳамотон ба прямой эфир куштан ба дил нашисос, як шаҳра нишонтиам чихел шудагӣ. Лоутива где-то як 40 километр ҳам дур мо кунӣ будума шаҳраш. Мошин арзон, қариб бепул. Гап нест, ҳатман ҳамотуна анавгириё бохабарка мистам мегафон. Агар ки сообщениётонро нахондам, бахшиш, чунки сари рӯланда, барои ҳамин сабаб камтар душвор. Хуҷанд, Питер. Баъди прямой эфир комментария кунед. Нишон метиҳад. Хай, дига ҷое нишон тиҳем, ҳозир бозора ҳама ҷоша нишонда бурундем. Илтимос, як рафта видео кунед, лоҳутӣ гап нест, обязательно майлаш. Куҷо инҷа театра тарафаш. Гап нест, майлаш, обязательно худо хоҳад мекунем. Барои интернет кадом компания нағз? Ҳозирашо ман ин компания Мегафон ки прямой эфир сад досудиям. Намедонам ки ҳозир качестваш бисёри одамо нағз судиям, баъзе одамо ниток судиям, ко ҳама ҷонда ҳар хел. Худо хоҳад сохтумонҳо шудагӣ, нарху навоя ҳатман сохтумона пешкаши шумоён мегардонем ки фалон хонагӣ фалон сомон аста. Аввал иҷозат гирифтан накор. Иҷозат ки гирифтем, ҳамаш худо хоҳад нағз мешавад. Агар ки шумо дастгирӣ кунитон нағз мешавад, агар дастгирӣ накунитон хуши мовиам намебиёд съёмка карда партофтан. Так, ассалому алейкум. Номери телефонатона партоед 98 858 39 39. Зур мегафон. Магазино шудааст, анча обод шудааст. Бале, анча обод шудагӣ. Мактаби Гагарин нишон диҳед. Гап нест, майлаш, мактаби Гагарин буд шудагӣ, уже почти буд шудагӣ. Буд не, полностью, почти буд шудагӣ. Ҳозир нишон медиҳам. Конечно, мо ҳаракат, а шумо баракат. Бале. Ман фарзанди Лоҳутӣ, як рафта видео кунед, 100 лайк. Раҳмат, гап нест, ҳатман. 144 нафар, 75 дона лайк. Чересчур кам. Магазини стораи нишон кид. Майлаш, магазини стораи нишон митиму, просто даранаш ба даромада наметонем. Шах мешавад. Баъзе ҷонда ҳар хел связ ҳаст. Хай, ман бо хоҳиши шумо на мерим. Пеши сторавиам обязательно мерим, як нишон митиям. Камтар бошадам нишон митиям то шах шуда нашад. 156 нафар лайкомо через кам дӯстон, кани як дастгирӣ. Ва алейкум салом. Гап нест, брат. Ҳаво афтобӣ, шукронаи Худованд. Ватанамо тинч. Тисел нол. Ҳама ҷонда ҳар хел связ ҳаст. Исфарава рафтагӣ наворош ҳаст. Бале, оши зағир ҳаст. Ӯи дида ҳавасам омад. Худо хоҳад мана битон як он чағ задан гардани мананда. Як ҳамотно чағ мезнав ки биёдагар. Салом, чӣ хел шумо коро бо ми? Наз раҳмат, шукронаи Худованд. Аблава сар шуд. Не, аблава нест. Нашод ранг зур шудааст. Худо хоҳад идеяҳо ҳасту, просто вақт нест. Ака гурезида ку як чиза. Ана инҷа магазини Ситора, дӯстон. Ха, як намедонам ки даромада съёмка кунам, дальше дизем гуфтагӣ бошад, ҳоли таъин якунӣ будам, чунки ҳоли тараққиёташ камтар суст. Чӯ мои навор багирифт содид, чӯ хел эҳсоси савол ҷавоб мешавад. Барои ҳамин сабаб намедонам ки даром ё ки надаром. Ҳаво чӣ хел дар кунӣ будам. Салом, мартабас. Ҳаво зӯри зӯр. Хай, ман пеша нишон тиҳам монам шумо ба. Ҳамон истодааст, аптека шуда шудагӣ. Мағозаи Ситора. Кун дар нашба дароем, агар калоношон ғурбат накунад, то чӣ омда съёмка кардаги, ҳамхел гапҳо бисёр мешавад. Так, кадом сол ҷанг шудагӣ буд, кӯчаи съёмка кара истид. Бале, ҳамхел чизҳо бисёр мешавад, барои ҳамин сабаб ман қа хушам не ки съёмка кунам. Гап нест, обязательно мактаби Горкиам мешавад. Граница Қирғиз чӣ хел? Границаи Қирғиз тинҷу амони, ягон проблемаш нест. Интернетамда дидаги чизотон бовар накунед, то ягон хел камбудӣ бааш нест. Агар ки мебуд, инчо ҳама ҷо тема мешуд. Барои ҳамин сабаб ҳама ҷо тинҷи оромӣ. Не, камтар маза нест грипп. Лоутию обязательно равим, агар съёмкаро мепартоем рӯзҳои наздик. Хайрди бозорӣ ака. Ҳол бозори мо съёмкара шудаги будем, дӯстам, шумо бевақт даромдед. Худо хоҳад ҳамаш мешавад. Навбат ба навбат шумо бисёр, ман як нафар. Худо хоҳад ҳаракат мекунем ки ҳамаша ад души пешкаши шумоён гардонем. Рад худо хоҳад баҳорба равам кунӣ бодомба қатъи якта рамо эфир мекунем, насиб бошад. Гам нест, барои чӣ не? Обязательно мешавад. Худо хоҳад иншоаллоҳ мешавад. Ана мактаб. Ай коро боло поин. Гап нест, мерим ҳатман. Гап нест, раҳмат ҳамин қадараш бам эҳтиёт кунед, раҳмат. Маҳрам съёмка кара партоед, гап нест, обязательно. Гап нест, обязательно. Баъди прямой эфир ҳатман комментарий кунедтон. Связь хел ман як минут ҷанда истам меёбрам. Сообщениятро секин хонда мебравам. Як рафта десаташа видео кунед писарчаи ман ҳамуҷанда. Майлаш гап нест, кӯча ҳеч ки нест ку. Бале, кӯчанда ҳеч ки нест, шумо куҷонда? Ман ҳозир пеши ваянда, почтанда. Корон аз отлично, благодарю. Саломат бошед, бародар. Пеши ҷиннихонаи нишон тид. Навор бигирам мепартем обязательно. Гей нестме? Гей ҳозираш ма нест, надидам ки нарху наво нормалӣ мешад, вале ҳаракат кардиам камтар корон холӣ шуд дигар. Нарху наво теҷибе съёмкара мепартем. Касе ки канали нави моро намедонад, нарху наво теҷ караги. Марҳамат даромада подписаться кунед, аз навигариҳои нарху навои Тоҷикистон бохабар гардед. Салом Санҷар Медиа. Салом, ман ӯзбек. Ҳеҷ гап не, бародар. Кам-кам ӯзбеке мефаҳмам. Десад лоутия видео кунед писарчи ман ҳамуҷа. Бисёри десадто навор гирифтам, ман намемонад, лекин навор гирифтам аз мо чӣ не, просто намемонад ба навор гирифтам. Хай инҷа связь нағз будагист, камтар истода сообщениятона хонем, баъд прямой эфир тамом мешавад. Ман тоҷик медонам. Шудаги кайер бу Конибодом. Видеоролик кам барои он ки минутош кам, видеои дароз партоем, агар интернети инҷа камтар суст, барои ҳамин як минут ду минута видео карда мепартоем ки тезтар гузарад. Ассалому алайкум, админи азиз, ман дер мондиам эфир ба. Ҳеҷ гап не, баъди прямой эфир тамошо карда метавонед. Прямой эфирро сохранить мекунем. Раҳмат, зур. Саломат бошед, бародар. Салом Кунибодом аз шаҳри Питер. Саломат бошед. 100 лайк, раҳмат. Шумо ӯзбек ми ё тоҷик ми? Ман тоҷик. Кӯчи Қазоққомиам як гузарид. Гап нест, обязательно съёмкара мепартоем. Ҳама ҷоя наворба гирифта пешкаши шумоён мегардем. Бор икан ку росташ қаве ӯзбеки нефаҳмам. Фаҳмон, инҷо бозор ме? Инҷа тарафи бародарон, бародарна камтар болотар аст. Салом Исфара. Аз Исфара саломи шумо қабул. Обязательно мерим наворба гирифта мепартоем, пешкаши шумоён мегардонем. Исфараи некин бозорош, ҳама чизош наворба гирифта партофтаги кӯчаҳош. Газ чанд пул шудаги? Газ 7 сомону 40 дирам шудаги. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Салом, газ чанд сум ака? Газ 7 сомону 40 дирам дизе гап. Че? Брат, облава ҳаст? Не, облава нест, ва ҳамаш гап. Круглигол шудаги ва ҳамаш гап. 107 лайк зер кардам, омадам бародар. Лайка зер кардам, фаромӯш накунед. Раҳмат барои ҳамотон, барои дастгириётон як ҷаҳон ташаккури зиёд. Брат, 3 сол боз Россиянда будам, ба Конибодом дига хел шудааст. Бале, Конибодом вообще дига гуни ҳаст. Инҷа туғри мавҷ. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Салом алейкум, бародар. Саломи оташин аз шаҳри Нижний Тагил, маҳаллаи Тангак ям як гузарид. Гап нест, обязательно майлаш. Салом алейкум, додари азиз. Конибодом тинҷими арзон шуд, қариб ҳама чизҳо қариб арзон иста соли не. Салому алейкум, барори кор. Раҳмати калон, як ҷаҳон ташаккури зиёд. То хони рӯза задагӣ чӣ шуд? Фура ҳолиам ҷошанда истодааст. Салом наз, раҳмат. Бензин чанд пул аст? Бензин 10 сомону 60 дирам. Салом алейкум, Санҷар медиакта майдонбаи хоб. Яхуб майлаш гап нест. Салом брат, салом. Курси тоҷик чанд сум шудаги имрӯз? 146. Салом, салом ака, шумо гап нест. Раҳанда эҳтиёт кунед, гап нест. Саломат бошед. Навигарӣ гап зан. Навигарӣ ҳамин ки ҳаво гарм, сохтмонҳо бисёр. Нарху навои бозор нормалӣ мешавад. Метавонед аз нарху наво тамошо кунед. Поделиться кунитон дигароён дарур канал ҳаст. Бале, ҳамин дастгирӣ кунитон одамҳо чақадар бисёр шавад, ҳамон қадр навигариҳо шуда мегиранд. Спринтер чанд пул намедонам. Раҳмат барои лайк. Мошинбозор Конибодом як беним. Гам нест, худо хоҳад ҳаракат кардем, просто корҳомо бисёр. Намедонам лекин гиҷомда. Нархи мошин бисёриш бурумдагӣ, бисёриш бурумдагӣ. Конибодом ба пеш. Салому алейкум, эфир ба гам нест омад. Раҳмати калон, як ҷаҳон ташаккур. Иншалло метим обязательно Ленабадский Конибодом сити ба пеш. Худо гам нест, ҳамотон саломат бошедон. Салом, якта мошин Астраҷиё харем. Майлаш гап нест, Астраҷиё ҳаст. Суҳроб ТВ, саломат бошед. Кай мебурод навори яхоб мунӣ? Ҳаракат мекунем, ҳаракат мекунем, ҳамаша пешкаши шумоён гардонем. Не барф бордагиш не. Астраҷиё ҳар 35, 40, 45 сасяншва нигоҳ кара. Тез-тез прямой эфир додани навигарӣ Конибодом шинистим. Гам нест, майлаш. Майлаш терма зариташ адо хайр барорико ва навигарӣ бохабар карисид. Гап нест, майлаш, саломат бошедон. Ҳозир манам уже прямой эфир адо мешавад. Тоҷик автомат Тоҷикистон ба пеш. Раҳмат барори кор. Ҳаво гармӣ нормални, шукронаи Худованд. Обязательно видео мекунем. Худо хоҳад видео мекунем. Дӯстони азиз, касе ки ягон чизро фурӯхтан мехоҳад, хонаи худро, мошини худро, метавонед ба рақамҳои 98 858 39 39 ба тамос баромада бошед. Салом Гафуров, салом салом. Не барф дар кор, не гармӣ дар кор ҳозир бе. Ваалайкум салом бародар. Салом Санҷарбек, салом, раҳмати калон шумо гармӣ, саломат бошед. Як тарафи як видео гирифта партоед. Гап нест, обязательно гирифта видео мепартоем. Чанд градус? Ба фикрам 8-10 градус гарм. Дарни мошин 11 градус нишон досту, ё 8 ё 10 градус гарм берем. Раҳмат, саломат бошед ҳамотон. Шумо якта хизмат рӯзи якшанбе парранда бозор якта видео кара партоед. Курси доллар чанд? Курси доллара намедонам чанд шудаги. Ваалайкум салом. Худо хоҳад вақто мо ёвем парранда, мол, мошин, нархҳои ҳама чизро ба навор гирифта пешкаши шумоён мегардонем обязательно. Гап нест, раҳмат, раҳмат барои дастгириҳо. Алейкум салом. Бозори Хуҷандам рав ака. Бозори Хуҷанда навор ба гирифтагӣ аз нарху наво ТЖ марҳамат тамошо кунед. Навор ба гирифтагӣ. Дӯстони азиз, 100 нафар монем, прямой эфир тамом мешавад. Пеши ки гуфтамонам. Салом аз Ашмова, раҳмат, ховари меҳрубон. Хуҷанд ҷошба ме, Хуҷанд ҷошба. Дӯстони азиз, агар ки 100 нафар мондем, прямой эфир тамом мешавад. Аз ҳамотон пешаки бахши зиёд. Свет ҳолиам кушсосме, нени ки ин кадом ҳола ҳукумата поинаш пеши мактаби ну. Питер ба ҳастми ягон дават мекардагиҳо. Хай, баъди прямой комментарий кунед, бошад агар дигароям комментариятон ба ҷавоб медиҳам. Гап нест, саломат бошед. Салом ака, салом. Барори кор шумо ва раҳмати калом. Ака, нархи нахкиро чанд пул? Раҳкиро, раҳкирои гиҷо, аз гиҷо то гиҷоя бо кайф прямой эфир мешавад. Худо хоҳад рӯзҳои наздик бо мешавад. Бозори Исфара намерид ми? Бозори Исфараям навор ба гирифта партофтагӣ. Нарху наво ТЖ марҳамат бинед. Агар ки ҳамту кӯчаҳош бошад, аз ҳамин канали ман метавонед тамошо карда бошед. Всем желаю удачи, всем бережите Аллах и благодарение, самое главное здоровье. Самое главное здоровье. Спасибо вам. Все россиян да Таджикистан навигари. Чай ака. Навигари ҳамин ки сохтумонҳо шудагӣ, худо хоҳад навораша гирифта мепартоем, пешкаши шумоён мегардем. Саломат бошед ҳамаомад. Салом, салом аз Санкт-Петербург, саломи шумо қабул. Билет Россия ва чанд пул шудагӣ? Ҳар хел нархҳои билет. Комментария кунед, ҷоя билеташ дар кор бошад. Гап нест, брат, саломат шавед, раҳмати калом. Мана 100 нафар шудем, прямой эфир уже тамом мешавад, дӯстон. Якта ми последний сообщениётно мехонам, баъд прямой эфири мо тамом мешавад. Аз Хлобзор Назир баче ёвед сюрприз кунам ҳамкурсам ако. Назир ако бисёр бошад, солашон чанд, хонашон примерно гиҷонда ёфтан мумкин. Брат як пеши мактаби бисёя нишон медодед. Худо хоҳад мешавад. Обязательно пешкаши шумоён мегардонем дӯстон. Ҳаракат мекунем пешкаши шумоён гардонидан ба. Касоне ки нав даромада истодаанд, ҳамаи шумон ба салому алейкум яко. Ба ҳамаи шумоён танисиятӣ орзумандам дӯстон. Тоҷикистон барбер дигар укаҷон. Бале, Тоҷикистон дигар аст. Ватан дигар аст, бӯи ватан дигар аст. Ако камера нархош ки видео кунед. Инҷам дар Россия бо ин камераҳоя инхел бисёр нест. Ҳамаш ҳамин сомон тиҷинда, инхел чизо. А так Россия бо ин бошад ку ҳамаша навор карда мепартофтем. Салому алейкум ако, раҳмат эфир каред, саломат бошед. Раҳмати калом. Агар касе ки нав даромадан бозорам прямой эфир карагӣ, баъди прямой эфир тамошо хоҳед кард. Санкт-Петербург билет чанд медонед ми? Ҳатман мефаҳмем, комментария кунед, мефаҳмем. Обязательно боз як видеои нав пешкаши шумоён мегардад ки нархи билет дар Тоҷикистон. Ким ту? Қизиқ савол. Худамам намедонам худам ки. Салому алейкум, Худо нигаҳбонат. Раҳмат, саломат бошед. Қазоқонбиам равид, гап нест, обязательно. Салому алейкум, ва алейкум салом. Салом, Набережные Челны, Парвиз. Саломат бошед, Парвиз. Раҳмат. Салом, Санкт-Петербург. Кадом чи навигари? Навигари ҳамин ки хонаҳои баландошёна уже пӯшида шудагӣ, ҳатман нархҳоша наворба гирифта мепартоем. Салом, нарху наво чӣ хела шуд дар ватан? Ҳар хел. Қирғиз чӣ шуд? Ҳозир ҳамаҷо тинҷӣ. Шумо нестмен камераҳо бисёр. Админ поддержка мекунем, подписаться нашудагиҳо подписаться шавед, лайк мемонем. Раҳмат хоҳари меҳрубон барои дастгириҳо. Гап нест, обязательно ҳатман дида мегузарем. Обязательно дида мегузарем ки нархҳои ҳамаша наворба гирифта качестви баланд кати мепартоем. Аба курси тоҷика фаҳмид сони. Курси тоҷик 146 сомон. 1000 рубли русӣ 146 сомони тоҷик. Раҳмат брат, саломат бошед. Салому алейкум, назми шумо. Ва алейкум салом, хоҳари меҳрубон, наз раҳмат. Аз шумо пурсем. Нима бувоти гапа росташ некин ӯзбеке намефаҳмам, бахшиш. Раҳмат, соқ саломат бошед. Раҳмат, хоҳари меҳрубон, шумо ҳам саломат бошед, ҳамеша дар паноҳи Худованди бузург бошед. Ягонта ҳамин нав кушода шуд ми? Бале, ҳамоми нав кушода шудагӣ. 600 000 доллар гирифт, 4 сол хонда, ин диплом нест. Ахборот медодед, илтимос. Майлаш, гап нест. Нархи орд чанд сум шудагӣ? Брат, нархи орда ҳатман мефаҳмем. Мана ҳаво афтобӣ. Ҳаво афтоби зӯр. Брат, мо следующий эфир ждать мекунем, гап нест, аҳли кунем. Бадом саломат бошед, худатон эҳтиёт кунед, гап нест, саломат бошед, бародар, админ дастгирӣ мекунем, лайк, гап нест, салом. Раҳмати калом, ҳамотон саломат бошедон. Бензин 10 сомону 60 дирам буд, хато накунам. Худатона видео кунед, гап нест, майлаш. Ҳозир данный время ки ин фотоаппаратҳои мефурӯхтагим нест. Оли сезон ба обновить мекунем. Салом, бародар, ин канал оиди кадом мавзӯъ? Мавзӯъ основнояш тӯй. Мо чунки наворбардор ҳастем, дар тӯю маъракаҳо мегардем. Мавзӯи асосии ин канал тӯй. Асосиш тӯй ва ҳама чизро ба навор гирифта ин каналба мепартоем. Тоҷикистонанда гӯштин шудастми ягон шоҳидака намедонам, не ки ман ин гапу корро бехабар. Бале, ҳамаи нав шуда шудагӣ Бобо Калонов ба. Салом, салом, Муслимбек. Ҳамун ҳамона пурсидагиҳова гӯед як равид декунем бодом. Худо хоҳад, ҳатман Бобо Калонов ба шуда шудагӣ навор гирифта мепартоем. Гиҷошбек шуда шудагӣ бисёри бо хоҳиши подписчико. Агар ки хоҳиш бисёр шавад, агар ҳатман наворба гирифта пешкаши шумоён мегардонам. Канали Нарху Наво ТЖ подписаться шавитон, ин канали дуюм. Бале, канали дуюми мо Нарху Наво ТЖ. Метавонед аз ҳамин нархҳои Конибодом, Хуҷанд, Исфара ва дигару дигар ҷоҳоро тамошо карда бошед. Плананда ҳаст, обязательно камтар ҳавоҳо боз нақстар шавад, привало нақш шавад. Ҳатман Душанбеам мерим, наворба мегирем, прямой эфир сад метиҳем, иншоллоҳ пешкаши шумоён мегардонем. Конибодома АЭС-аш набуруд. Зӯр качество худо. Гап нест, гап нест, Муслимбек. Тоҷикистони азизам, салом алейкум, ва алейкум салом. Так, ҳамаш ба раҳмат, саломат бошед. Худатонро эҳтиёт кунед, бо навигариҳо бохабар кунед. Гап нест, хоҳари меҳрубон, ба ҳамин канали мо касе ки обуна нашудааст, марҳамат обуна шавитон, аз навигариҳои Конибодом бохабар гардед. Раҳмат, саломат бошед. Ака, ор чанд шуд? Худо хоҳад, аз Нарху Наво ТЖ, ютуб канали Нарху Наво ТЖ дорем. Метавонед аз ҳамон ютуб канали мо нархҳои орд, рӯған ва дигару дигар чизҳоро тамошо карда бошед, дӯстон. Анча неки нависанд ки ҳамон бале кушода шудаги ку, ҳамаша гуфта гузаштам ку, брат, якта тӯй чанд пул ба съёмка мекунед? Нархҳои тӯй ҳар хел. Мисол, як кас мерад ё ки фотографош кати, ё дигару дигар, ё кран, ё дигар чизҳо кати. Барои ҳамин сабаб нархҳои тӯй ҳар хел мешавад. Агар ки дархост мекардаги бошед, номерро гуфта мегузарам. Ба тамос мебароед, ба ман мефаҳмонед ки ба шумо чиҳо лозим аст. Мисол, мо дар корҳои мо кранҳо дорем, фотоаппарат дорем, камера дорем, нархи ҳамаш ҳар хел аст ва мошинҳоям, мошинҳои ЗАГС ҳам дорем, ҳама чӣ дорем. Так, салом. Тӯи бе камсрда чанд сумма нархош ноҳияи Ёвон биёӣ? 98 858 39 39, 98 858 39 39. Дар ин рақамҳо имо, WhatsApp ҳама чӣ дорад, нависед, суҳбат хоҳем кард. Бале, Тоҷикистон ба пеш. Санкт-Петербург билет чанд пул аз Тоҷикистон куҷо? Худо хоҳад, баъди прямой комментарий кунед, ҳатман мефаҳмем. Обязательно гуфта мегузарем, навор мекунам. Дар Конибодом як этажҳои баландошинаи пӯшидашудагӣ, худо хоҳад. Шумо бевақт даромадед, бозоранда будам, прямой эфиранда ҳама ҷой нишон додам, шумо бисёри одамо камтар бевақт даромадитон. Барои ҳамин сабаб намедонедтон ки навигарӣ чӣ ҳаст. Касе ки нав даромадам, баъди прямой эфир, прямой эфирро кушам агар, ҳатман видеоро сохранить карда мемонам. Марҳамат, даромада бинед, дӯстон. Ҳеҷ ки нест. Ана тарафи мактаби ну, инҷа кӯчаи мактаби ну. Бародар, масъалаи зардолу парварӣ ва маҳсули кор карди хӯрокхӯрӣ кишоварзӣ дар Конибодом бошад? Бале, ҳаст. Ҳамоми нав кушода шуд ме. Ино бо нависиянд. Ҳамоми нав давним давно кушода шудаги навор ба мегирам мепартом гуфтам ко. Салому алейкум, гам нест. Ва алейкум салом, брат. Номери телефона нависед. 98 858 39 39 98 858 39 39. Материалҳоя нишон киёд ака? Гап нест, обязательно нишон метиҳем. Салому алейкум, Конибодом. Ва алейкум салом. Салом. Муслимбек як рӯз ба як 50 бор салом менависянд. Раҳмат, кам нашавед барои кор шумо саломат шавед. Раҳмати калон, якҷаҳон ташаккур. Бале, ҳама ҷо хушки, об зада мондагӣ, ҳеҷ кас нест. Так, чӣ бошад Тоҷикистон ба пеш, зинда бош Тоҷикистон. Бале, всегда Тоҷикистон ба пеш. Салому алейкум, ва алейкум салом. Салом аз Санкт-Петербург, салом аз Сургут. Саломи шумо қабул, бародар. Саломат бошед, якҷаҳон ташаккур. Санҷар Медиа ба пеш. Раҳмати калон, бародар, якҷаҳон ташаккури зиёд. Аз шумо дастгирӣ, дӯстони азиз, аз мо пешравӣ. Боз як чиро гуфта мегузарам, бисёриҳо нав даромаданд. Дуюм канали мо Нарху Наво ТЖ. Касе ки подписатсия накардааст, марҳамат подписатсия кунед, аз навигариҳои Нарху Наво бохабар гардед. Ва инчунин метавонед дархостҳои шумо, ки хона фурӯхтанӣ бошед ё ки мошин фурӯхтанӣ бошед ва дигар чизҳоро фурӯхтанӣ бошед, ба рақамҳои 98 858 39 39 ба тамос баромада бошед. Так, салом, ҳаво гармӣ. Бале, ҳаво гарм, ҳама Россиянда. Агар Россиянда бошанд, метавонанд ки ба рақамҳои мо ба тамос баромада адреси худро таъин кунанд. Мо рафта ба навор гирифта мепартоем, бо нархҳошон мепартоем, дӯстон. Нахондид ку ошно, ҳамаша хонда бурундам ку. Муслимбек ако маҳрамиям равид. Гам нест, обязательно майлаш мерем мо. Ахантимантикс, умратон зиёда бошад, укаҷон. Як ҷаҳон ташаккури зиёд. Барои ҳамаи дастгирии шумо мо миннатдор ҳастем, дӯстон. Чӣ қадар ки шумо дастгирӣ кунитон, ҳамоқа пеш. Дастгирӣ мекунем, бародар, хоҳаро лайк зер кунем. Бале, агар ки бисёр лайкҳомо бисёр шудан гирад, ҳамоқа одамое ки нав ба ютуб ворид мешаванд, мебинанд ки прямой эфир дар Конибодом рафта истодааст, медаранд ва онҳоям обуна шуда аз Конибодом навигариҳо бохабар мегарданд. Ин номер ба ватсап ҳайми? Бале, ватсап ҳаст. 98 858 39 39. Метавонед эълонҳои худро ба ҳамин рақам, имо, вайбер, ватсап ҳама чӣ дорад, равона карда бошед, дӯстон, ва хоҳиши шуморо мо иҷро мегардонем. Санҷар Медиа ҳамеша дар хизмати шумоён аст. Лайк, раҳмати калон, раҳмат. Гулбаҳор хоҳари меҳрубон, раҳмат. Барои дастгириҳотон як ҷаҳон ташаккури зиёд. Зодрӯз доставка чанд пул кӯчи Нефтяник? Ҳар хел рафта истодем. Мисол, ба бисёри одамо гулу дакор ва ба бисёри одамо торт дакор ва бисёри одамо мошинча дакор барои писарчаш ва барои духтарчаш ягон кукла дакор аст. Мо намедонем ки барои шумо чӣ дакор, дӯстам. Барое ки агар доставка заказ мекардагӣ бошед, 98 858 39 39 ба ҳамин рақамҳо ба мо ба тамос бароед. Ба шумо чӣ дакор аст, ҳамашро нависта партоед, баъд мо ҳамашро ҳисобу китоб карда ба шумо мепартоем. Тинҷиме тинҷи, раҳмат. Конибодом чӣ хел? Конибодом виши шукронаи Худованд ва на. Конибодом гармӣ. Просто ҳеҷ кас нест. Конибодом гармӣ, ҳеҷ кас нест. Ана BMW. Барои ҳамаатон як ҷаҳон ташаккур. Вақти худа дариғ надошта бо ман суҳбат карда истодед. Дӯстон, класс монем, дастгирӣ мекунем. Гам нест, агар ки дастгирӣ шавад, пешравӣ аз мо мешавад. Права навкунӣ намедонам, гапа росташ чанд пул ки ман нав накардиам, намедонам. Ҳоли ку Конибодом ягон касам намондааст. Бале, ягон касам нест. Одам кам, чересчур бисёри ҳамаи конибодомиҳо дар шаҳри мусофирӣ ҳастанд. Салом, раҳмат ба навигарӣ. Ман аз шаҳри Питер ба оилаам салом мерасонам. Ин кадом кӯча? Кӯчаи мактаби Нур. Раҳмат, хоҳари меҳрубон, як ҷаҳон ташаккури зиёд. Ҳамеша худро нағз эҳтиёт кунед. Худо хоҳад ҳамотон иншоаллоҳ мебитон. Инҷа куҷо ошно? Инҷа тарафи хонтон. Эфир ба раҳмат, саломат бошед. Дӯстони азиз, аз як чиз сообщениҳоро хонда мегузарам, баъд прямой эфири ман тамом мешавад. Чунки айни ҳол 1 соату 2 минут прямой эфир сар додагӣ ман. Барои ҳамин сабаб прямой эфири ман тамом мешавад. Пешакӣ аз ҳамотон бахшиши зиёд. Ҳамотона сообщениҳотона хонда мегузарам. Агар ки касе ки нахондам, бахшиши зиёд. Хайр, рафтем, сообщениҳоро хонда мегузарам, баъд прямой эфир тамом мешавад. Санҷарҷон, салом. Салом, бародар. Салом алейкум аз Москва. Ва алейкум салом, бародар. Конибодом Исфара боша. Саломат бошед. Нархи шашлик қимат чанд пул? Нархҳои шашлик 8 сомон, 10 сомон, 15 сомон ам хел хато накунам. Так, раҳмат, админ азиз. Админи азиз, ба эфири ман рафтам, корама кунам. Гап нест, хоҳари меҳрубон, барои кор ба шумо. Салом, салом. Интизори прямой, интизори эфир ба бозори панҷшанбе дар Конибодом, илтимос. Хайр, ҳаракат мекунем, агар ки связь нағз бошад, прямой эфир обязательно пешкаши шумоён мегардад. Курс чанд ҳозир? 146 сомон, 1000 рубли русӣ, 146 сомони тоҷик. Чунки ҳоли пурсидам. Раҳмат, писаратон. Саломат бошед, Муслимбек. Санҷар медиа ба пеш барои кор шумо эфир ба раҳмат, саломат бошед ҳама вақт. Раҳмати калон шумонам, саломат бошедон. Салом, нархи шашлика чанд сум бошад? Ака, ҳозир гуфта гузаштам. Нархи шашлика, салом шумо ба муваффақият. Раҳмати калон. Як ҷаҳон барои дастгирӣ ҳамотон ташаккур. Бозор кани нишон тид, ако, аз Санкт-Петербург салом. Икромҷон, бозорҳои нишон додем, 1 соату 4 минут шуд прямой эфир сар додагӣ. Барои ҳамин сабаб прямой эфире мекушам, сохранить мекунам, обязательно даромада бинед, дӯстам. Магазин ба телефонҳои нав доред? Бале, ҳаст. Салом, бародари бародар. Замини фурӯшӣ дар корми дарахтдор. Чӣ хел ман нафаҳмидам, замини фурӯшӣ доред ми ё мехарид ми? Салом аз Питер, салом, салом. Раҳмат, окей. Раҳмат, писарам, Конибодом ба рафтагӣ буин шудам. Ҳамеша мо хизматам дар раҳмат омад шумо ба Санҷарбек. Гап нест, ҳамотон саломат бошедон. Касе ки нав даромадам, аз ҳаматон бахшиши зиёд ки прямой эфири мо тамом шуд. Ҳатман прямой эфирро сохранить мекунам. Баъд аз прямой эфир бозорҳоро, нархҳои бозорҳоро, нонҳоро тамошо карда бошед, дӯстони азиз. Тоҷикистон зиндагони нағз. Салом аз Москва, салом, саломат бошед. Ҳамотон дар паноҳи Худованди бузург бошед. Ҳамеша худро эҳтиёт кунед, дӯстони азиз. Шуморо дар Тоҷикистон ёру бародар, хоҳар, Падар, модар, ҳамаи шумоёнро дар Тоҷикистон интизор аст. Ҳамеша худро эҳтиёт кунед, дар паноҳи Худованди бузург бошед. Ҳама вақт хайр. Сообщение касе ки нахондам, бахшиши зиёд. Ҳамеша дар паноҳи Худованди бузург бошед.